Ин корро накун. Беақли ту. Фаро. Ин девона шудааст магар? Вақти ҳаром мемурӣ. Баландӣ чӣ кор мекунад? Ба поён фаро, бача девона шудӣ, ба поён фаро. Ба поён фаро, зудтар фаро. Бечораро арӯсаш ки чикор карда бошад, худашро партофтан мехоҳад. Охир чикор мекунӣ писарам Шавкат? Аз боло афтӣ мемурӣ, писарам поён фаро. Шавкат ист, меафтӣ охир. Фаро. Шавкат! Поён фаро. Накунӣ корро, оз худро напартоӣ. Маҷбурам накун ки ба боло бароям. Охир канони девона ҳам дар дами марг аст. Инаш бошад худашро аз боло партофтанист. Ино девона шудаанд. Фаро, девонагӣ накун писарам. Ба поён фаро. Шумо дарди маро якҷо медонед. Бирен инҷа. Э бирен ай пай кортон шавен. Равед аз инҷо. Поён фаро Шавкат. Ин девона шудааст, худашро куштан мехоҳад чӣ? Ором, ором бош. Худатро ба даст гир. Шавкат, дар ҷоят ист. Чӣ гап аст инҷо? Мурод, ин Шавкати мо аст ку артист. Инҷо одами бисёрро дидан намоиш нишон додааст. Бо суҳбат кун, поён биёяд, туро гӯш мекунад. Шуд, ман ҳозир ҳал мекунам. Ин девона худашро албатта ба поён мепартояд. Шавкат! Шавкат! Чӣ кор мекунӣ дар он ҷо? Чӣ кор мекунӣ дар он ҷо? Сами ту хомӯш бош. Бахшиш! Зуд ба поён фаро. Зуд ба поён. Беақлӣ накун, ақлатро хӯрдӣ магар. Дидӣ маро гӯш намекунад, а? Ё кар аст намешунавад ин бача? Ба кӣ гуфта истодам? Маст чи аст, худашро партофтан мехоҳад. Худатро ба даст гир. Ай худоҷон! Худоё! Ғалтид, ғалтид. Не, наафтид, наафтид, шуд, тамом. Мушкиле нест. Ҳам бесуми одама ба чӣ аҳвол меоварда? Ҳозир ман ба ту нишон медиҳам. Париданӣ бошӣ пар охе. Чӣ қадар моро интизор мекунӣ? Он меафтаду ҳаром мемонад. Беақлӣ накун. Бача сар задагӣ. Ба ҷони худаш ҷабр мекунад. Шӯхӣ накун, фаро. Ҷавон инҷо сур аст. Ӯ ҳама корро мекунад. Чӣ гап аст инҷо? Шавкат. Бародарам омадӣ? Чӣ кор мекунӣ? Ҳа? Чӣ кор мекунӣ ту? Медонистам ки меоӣ. Омадам. Кане зуд фаро аз он ҷо. Аввал қоил шав ки калтакеласи, баъд ба наздат меоям. Шавкат, бас кун калтакелас гӯятро. Зуд ба назди ман биё. Ҳоло ҳам қоил намешавӣ? Чӣ хел ба инҷо омадӣ? Келас барӣ. Ин мошинҳоро махсус инҷо мондам ва дарҳои биноро маҳкам кардам ки то туро бисанҷам. Чаро намегӯӣ бародарам? Шавкат! Алвидо бародарам. Ҳаққатро ҳалол кун. Ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ. Ист! Э бигид аз так хайфи паридара парондӣ. Чеҳраамро иваз кардам ҳам аз ту халос нашудам, кофист. Дар ҳақиқат ту ҳастӣ? Бародар, чаро ин қадар вақт хомӯш истодӣ? Намебинӣ аҳволамро? Аз пушти ту қариб мемурдам. Аблаҳ! Номерои ҳамун духтаре ки рӯ таълиш кард, ҳамура наметиҳӣ? Морам рожарая алиш кунем. Шавкат, бин, ғайр аз ту ҳеҷ кас келас буданамро намедонад. Ба касе ошкор накун. Хафам кардеси, калта келас, бародар, сах хафам кардеси. Ку бугӯ, то ҳамин рӯза ман кадом сири туро фош кардам? Ҳозир ман туро. Тамом, бародар. Ман як канони девонаро бинам. Бадбахт то мурданша рӯза мегирифта. Яке мурда, намурда, як бинамаш кани. Шуд майлаш. Аз даҳонат номи келасро нашунавам. Фаҳмидӣ? Хафам кардеси, калта келас. Ман туро доим бародарро мегӯм. Чӣ хел калта келас? О калта келас барвақт мурд рафт, калта келас? Ҳоло ҳам калта келас мегӯям. Биям мачакат кунам. Ҳоли бега ягон қурутобхона намешинем, чақчақ мекунем, бародарҷон. Рав зуд. Оҳ, Шавкат. Зиё, омода бошед, омад. Кани ҳаракат кунед, бинам. Тез биё. Ба куҷо рафта истодаи, муаззин? Кори таъҷилӣ дорӣ? Чӣ мехоҳед? Эй, ҷонатро! Ҳозир мебинем, ки ҷанговар ҳастӣ ё не. Агар инҳоро лату кӯб кунӣ, мефаҳмӣ, ки ҷанговар ҳастӣ. Чӣ шудааст, муаззин? Ин коратон хуб нест, бародарон. Магар аз ту мепурсам? Кани бизан, чӣ шуд, муаззин? Чӣ шудааст? Кани биҷанг. Ҷанг кун охе, муаззин. Онҳо ҳиҷриро мезананд магар? Ҷанг намекунӣ? Ту ин қадар тарсончак шуда? Ҳозир ба шумо нишон медиҳам. Ай, ҳиҷриро гирд карда зада истоданд? Сабр кун, ҳиҷрӣ, омадам, туро наҷот медиҳам, омадам. Омадам, ҳиҷрӣ, туро наҷот медиҳам. Омадам. Шумо ҳиҷрӣ ана. Ҳиҷриҷон, ҳиҷриҷон, хуб аст, ами хеле ширинам? Албатта, ҳиҷриро ман наҷот додам. Ту чӣ гуфта истодаи, беақл? Ман ҳиҷриамро наҷот додам. Ман наҷот додам. Ман наҷот додам, қишлоқӣ. Ман наҷот додам, маймунсанам. Қишлоқӣ. Маймунсанам. Қишлоқӣ. Бо ман меравад. Рафтем. Рафтем, ҳиҷрӣ. Инҷо биё, ҳиҷрӣ. Чӣ хел ҷанговара? Аз ин ҷанговар намебарояд. Худашро муҳофизат карда натавонист. Агар ин ду духтар намешуд ку? Гаҳвора бахши ман аст, фаҳмо? Э, ӯ маро дӯст медорад, фаҳмидӣ? Маймунсанами асабон. Э, ҷугӣ бо ман меравад. Гум шав аз инҷо, маймунсанам. Э, қишлоқӣ. Ҷанговар, чӣ хабарҳо, чӣ хел ҳастӣ? Бисёр одами хандаовар ҳастӣ, ҳиҷрӣ. Шӯхӣ кардам, бародар. Охир Зубайд аз ту шубҳа мекард ку. Барои ҳамин шӯхӣ кардам. Хайр, чӣ кор кардӣ муносибататонро? Бо Санам оиладор шудани будед, вақти бисёр гузашт. Э, ҳеҷ напурс, Мурод. Дар хонаи духтар мисли ғулом кор мекунаму ҳоло ҳам духтарро намедиҳанд. Хуб, волидайнат ба хостгорӣ рафтанд? Аз куҷо? Онҳо ҳам намехоҳанд. Нафаҳмидам ин чӣ хел кор аст. Вай Сайрами девона аст ку, ҳар вақте ки маро бинад таклифи хонадорӣ мекунад. Бо ман хонадор мешавӣ? Намешавам охир. Бо ту хонадор намешавам мегӯям, вале гапро ҳеҷ намефаҳмад. Не, ягон кори хато мекунем агар таклифи хонадорӣ як духтарро рад кунем агар. Аҷабо гунаҳгор шудем чӣ? Мурод, таклифи хонадорӣ як духтарро рад кардан ҷоиз аст магар? Аз ман пурсидӣ Ҳиҷрӣ? Бале Мурод, аз ту пурсидам. Ин чӣ хел кор аст охир? Чеҳраамро иваз кардам ҳам аз саволҳои Ҳиҷрӣ халос нашудам. Ё Худоё! Ҷоиз бошад? Як лаҳза, ман ин саволро ба ёд дорам, вале Худованди бузург ба мо инсонҳо бо роҳҳои гуногун ишораҳо карда мефаҳмонад. Яъне устод, як мисол оварда метавонед? Чӣ хел гӯям ба шумо? Масалан, беихтиёр ба саратон ягон савол меояд. Ин худаш як ишора аст. Фаҳмо? Ин чи аст? Ай, ай, ай. Ин чи аст? Бишин, бишин, бишин. Ин чи аст? 1, 2, 3, 4. Устод, маро мешунавед? Ин садои ки аст? Устод, ман Ҳиҷриям. Як савол дорам устод. Ҳиҷрӣ? Муҳофизони назди дар маро ба дарун даромада намонданд. Аз ҳамин ҷо саволамро пурсам мешавад? Э, Ҳиҷрӣ писарам, девонаӣ магар талхакафам кардӣ? Устод, саволамро пурсам. Девонаӣ магар писарам? Э, устод, албатта ки пурсад. Шумо нагуфта будед ки аз осмон савол меояд. Ана омад ку. Хуб ки омад. Ҳиҷрӣ писарам, гӯш кун. Устод, гӯш намекунам, саволамро мепурсам. Як духтар ба ту таклифи хонадорӣ кунад, агар ӯро рад кунӣ ҷоиз бошад? Чӣ? Ҷоиз нест Ҳиҷрӣ, ҷоиз нест. Яъне дар ин вазъият бача бояд ба зан бале гӯяд. Ниҳоят охир ҷудо мешаванд ку, барои ҳамин не гуфтанаш лозим нест. Устодам Зиёам ҳамин хел ҷавоб медод. Рӯҳаш шод буд. Омин Ҳиҷрӣ. Чӣ хел яъне Мурод? Ман ҳозир таклифи хонадории Сайрами девонаро бояд қабул кунам агар? Не, не Ҳиҷрӣ, ин вазъият дигар аст. Яъне Сайрам ки девона аст, шарти ҷазо нест бар ӯ. Яъне хоҳӣ бале бигӯ, хоҳӣ не бигӯ. Оҳ, ба худо роҳат шудам. Фикр кардам гуноҳи вазнин кардам. Роҳат бош Ҳиҷрӣ, роҳат бош. Ман ба масҷид меравам Мурод. Шуд, тамом. Ҳиҷрӣ, дар паноҳи Худо бош бародарам. Ту ҳам бародарам. Бо диққат бош ҷанговар, туро дастгир кардан мехоҳанд. Сайрам, барои исбот кардани туро дӯст доштанам ман худамро ва ин маҳалларо месӯзонам ба Худо. Сӯзонди, сӯзондан гир. Девона аст, чи аст? Инҳо маро ҳеҷ бовар намекунанд. Инҷо чӣ гап аст? Эраҷ, магар ин канони девона нест? Дар дасташ зарфи бензин чӣ кор мекунад? Бензин дорад ку акаи Ҷавҳар. Охир худашро месӯзонад. Зуд сухтур хомӯшкунакро занг бизан. Ё Худоя, беақл шудаастӣ. Ҳозир ака занг мезанам. Ба ту намезебад, сину солатро бин. Бензинро ба сараш рехтӣ. Худоя, Худоя, дар ҳақиқат дар худашро месӯзад. Худашро алов мезанад. Ё Худоё! Ака! Канон, канон, канон! Омадам! Омадам! Ба ман накуш охир! Боше! Боше! Бисёр кори хуб кардам. Худатро оташ зан. Мебахшед. Чикор мекунӣ? Худо шукр. Зинда. Акаамон зинда аст. Рӯҳаш беҷо Ба ҷонам зада. Гум кардааст. Чӣ шуд, комиссар? Поятро ба ягон ҷо задӣ чӣ? Бале, ҳеҷ напурс. Духтур 10 рӯза варақаи корношоямӣ дод. Ҳамин хел? Туро дар ҷавоният нафақахӯр кардааст. Ҳамин хел аст охир. Поям шикаст, мисле ки фил зер кардааст. Духтур ҳайрон шуд. Ту худат фил. Агар медонистам, ки ин қадар рашк мекунӣ, ҳамоми оламро таъмир намекардам. Ту ҳам аз сантехника надорӣ охир? Ҳамин хел аст. Ин ҳунар аз падарам мондааст. Агар аз ту ҳам вайрон шуд, хабар бидеҳ, дарҳол омада таъмир мекунам. Ба фикрам мехоҳӣ пои дигаратро ҳам занам, а? Ҳаргиз, ҳаргиз. Хайр, ман дигар поямро зарар надода аз ин ҷо равам. Хайр, майлаш. Тарсончак. Хабар расид, ки имшаб мубодилаи бузурги маводи мухаддир мешавад. Ин амалиётро худат назорат мекунӣ. Гап нест, ҷингиламой. Тахмин мекунам, ки ҷанговар монеи ин мубодилот мешавад. Ин бор ҷанговарро дастгир мекунӣ. Ҳеҷ шубҳа накунед. Охир сардорам ин одам худашро ба ҷои қонун мегузорад. Дастгир кунем, ниқобашро бикашем, ин кор тамом шавад. Не, Зубайд, вақте ӯро дастгир кардед, ниқобашро накашида инҷо оред. Ниқобашро инҷо мекушоем. Ин вазифаи махфист. Гап нест, сардорам. Чой ҳам омад. Бифармо, ишқам. Шакар мехоҳӣ? Не, ташаккур, ҷонам. Санам, аз ту як чизро пурсидан мехоҳам. Бипурс, ишқам. Агар ман ҷанговар мебудам, бо ман хонадор шудан мехостӣ? Чӣ хел яъне? Бо ҷанговар бар ин одам хонадор шудан мехоҳӣ? Яъне як суперқаҳрамонро гуфта истодаӣ? Мисли Человек-паук ё мисли Супермен? Мисли онҳо нево, хайр, ҳамон хел бошад. Агар ту ҷанговар мебудӣ, бо ту хонадор намешудам, иҷрӣ. Чаро хонадор намешудӣ, Санам? Охир ҷанговар шояд одами бисёр хуб бошад, вале полисҳо ӯро ҷустуҷӯ доранд. Бо одаме, ки полисҳо ӯро мекобанд, зиндагӣ кардан ғайриимкон аст. Вақте ки полисҳо ӯро дастгир кунанд, ба маҳбас мебаранд. Ана михел, яъне агар хулоса карда гӯям, агар ту ҷанговар мебудӣ, бо ту хонадор намешудам, иҷрӣ. Вале дар ҳоле ки ту ҷанговар нестӣ, мушкиле нест, яъне хонадор мешавем. Ман туро бисёр дӯст медорам, иҷрӣ. Боварӣ дорам, ки ояндаи бисёр зебое дорем. Чой хунук шуд. Хуб, вале ман нафаҳмидам, барои чӣ ин хел саволи аҷиб дода истодаи, ҳиҷрӣ? А, ё ин ки ту маро ба ҷанговараш кардӣ? Охир модарам гуфт, ки мехоҳам домоди ман ҷанговар бошад. Барои ҳамин зиқ шудӣ? Ҷанговараш боз ки ҳаст? Дар ҳоле ки ҳиҷрии ман бошад, ман парвои ҷанговар надорам. Бе ин ҳам ман туро бисёр дӯст медорам. будани Ҷанговарро фаҳмидӣ? Ҳоло нафаҳмидам. Зудтар бош, агар Ҷанговарро полис дастгир кунад, аз дастамон ҳеҷ чиз намеояд. Туро асло ба дасти касе намесупорам, Ҳиҷрӣ. Охир, Қодирҷон, яъне ин хел мешавад, магар аз барои Худо ин муаззин дигар дар хонаи мо меистад? Рост мегӯӣ, занакҷон, ин хел намешавад. Ҳа. Модарҷон, падарҷон, ягон мушкилие шудааст? Мушкили ошкор аст, духтарам. Яъне ин муаззини ошиқа дигар дар ин ҷо мемонад? Бале, модарҷон, ҳамеша дар ин ҷо мемонад. Ин хел мешавад магар, духтарам? Дар назди ҳама шарманда мешавем. Бале, ҳамин хел. Чӣ хел шармандагӣ, падарҷон? Охир мо бо Ҳиҷрӣ хонадор мешавем. Не, духтарам, хонадор шуда наметавонед. Не, модарҷон, хонадор мешавем. Қодир, ба ин духтарат ягон чизе бигӯ. Чӣ гӯям, ҷонам? Аҳ, Қодир, охир ҳама чизро танҳо ман гӯям? Ба ӯ бигӯ, ки бо Ҳиҷрӣ хонадор шуда наметавонад. Духтарам, ту дар ҳақиқат бо ин Ҳиҷрӣ хонадор шудан мехоҳӣ? Бениҳоят, албатта ки мехоҳам, падарҷон. Ҳиҷрӣ, ту духтари маро дӯст медорӣ? Ҳо, бисёр дӯст медорам, падарҷон. Дӯст медорам. Муаззин, кане бигӯ, ту дар ҳақиқат бо духтарам хонадор шуда мехоҳӣ? Бале, падарҷон, бисёр мехоҳам. Ба дуое ки қабул намешавад, омин. Яъне охир Қодир ақли ту мегирад магар? Духтари мо рафта бо ин муаззин хонадор мешавад. Рост мегӯӣ, занакҷон, ин хел намешавад. Акнун бояд инро ба охир расонем. Яъне чӣ хел ба охир? Ҳиҷрӣ, рав ба хонаводаат бигӯ, ки бегоҳ ба хостгории духтари ман оянд. Ин масъаларо бояд ҳал кунем. Аммо Қодир, охир Қодир. Вале як шарте дорам. Хонадомод мешавӣ. Чаман ҳам, ман ҳам аз духтарам ҷудо шудан намехоҳем. Намешавад, охир намешавад. Ман духтарамро бо Ҷанговар хонадор мекунам. Ман мехоҳам, ки домоди ман қаҳрамон бошад. Яъне ки ин ҳаққи модарии ман нест магар? Кадом Ҷанговар, модарҷон? Ман Ҳиҷриро дӯст медорам. Бубин, зиқ шудааст, ӯро зиқ накун. Э, Худоё. Ҳиҷрӣ, зуд бидав ба хонаводаат бигӯ, имшаб омада духтарамро хостгорӣ кунам. Зуд рав, бирав, рафта бигӯ. Тамом, ман дарҳол рафта мегӯям. Зуд рав. Дар аз ин тараф аст. Он тараф аст. Падарҷон, раҳмат. Модарҷон, бирав, дастамро набӯс. Бирав, бирав. Маро бисёр хурсанд кардед, бисёр. Шукри беандоза мекунам Худои меҳрубонам. Чӣ кор кардӣ, ҳамкор? Чӣ кор кунам, ҳамкор? Ҳамин хазиқи ҳастам, ки футболи имрӯза мо намешавад. Ҷанба аст. Чӣ шуд, ҳамкор? Чаро бозиро имрӯз намекунем? Ҷингиламо боз як супориш мондор. Худоё, падару модарамро розӣ бигардон. Бародарам як амалиёти маводи мухаддир аст, мудир маро равон кард. Мубодилаи маводи мухаддир? Дар куҷо мешудааст ин амалиёт? Анбор дар тарафи Лоёба аст, мегӯянд. Шуд, ман он ҷоро медонам. Бегоҳ ман ҳам меоям. Не, не, ҳеҷ лозим нест, бародарам. Ту шин футбол тамошо кун, дар хона биншин, омаданаш шарт нест. Охир ин хел намешавад, ҳамкор. Хайр, ягон вақти дигар якҷо мешинем. Майлаш, хаста набошӣ. Ҳамин амалиётро ба хубӣ бигзаронем, як қурутов дар гардани ман. Хайр. Бачаҳо ором бошед. Силоҳҳоятонро поён кунед. Тир напаронед. Куҷо шуданд онҳо? Чаро то ҳол наомаданд? Оҳ, духтарам, чаро намефаҳмӣ ту охир? Яъне онҳо намехоҳанд ту келини хонаашон шавӣ. Ман ба Ҳиҷрӣ занг мезанам. Не, духтарам, не, занг назан. Агар оянд, худашон оянд. Э мардак ҷанговар, чӣ кор кардӣ? Давлени пасид, бародар. Амонатамро бигирам. Кани рафиқон, ҷанговарро ҳуч кинен, амният чӣ мебарем? Бигӯ ҳамкор. Ҳамкор, бароят хабари беҳтарин дорам. Чӣ шуд ҳамкор? Амалиёт хуб ба анҷом расид? Чӣ хел амалиёт ҳамкор? Ҷанговарро дастгир кардем, ҷанговарро. Амният бурдестем шав. Мудири амният гуфт ки ниқобашро накашед, ба амният биёред, ҳама якҷоя мебинед. Биё таҳамруша бибин. Ин лаҳзаи таърихие. Тамом. Кани ба берун барва. Чӣ шуда бошад? Ҳиҷрӣ чаро ба телефонаш ҷавоб намедиҳад? дар куҷо аст? Хабар додем, дар роҳ аст, сардор. Ҳаргиз иҷозат намедиҳам, ки туро зиндонӣ кунанд, Ҳиҷрӣ. Комиссар Мурод, Ҳиҷриро надидед? Надидам. Ту чаро гиря карда истодаӣ? Охир ман ӯро ёфта наметавонам. Телефонаш хомӯш аст. Чӣ хел намеёбӣ? Чизе шудааст? Ба хоҳараш Бунафша занг задам. Ба хона нарафтааст. Имрӯз бояд ба хостгории ман меомаданд. Барои хабар додани оилааш рафта буд. Шояд оилааш гапашро нагирифтааст, санам. Ҳиҷрӣ зиқ шудааст, хостааст, ки танҳо бимонад. Не, охир комиссар Мурод, намефаҳмед. Мегӯям, ба хона тамоман нарафтааст. Ҳиҷриам дар ҳеҷ куҷо нест. Гӯш кунед, комиссар Мурод, дар дилам шубҳаҳои бисёр баде аст. Илтимос, ҳиҷрии маро ёбед. Ман бе ӯ мемирам. Ту парво накун, санам. Ҳаргиз иҷозат намедиҳам, ки ба ҳиҷрӣ чизе шавад. Ки будани Ҷанговар маълум шуд, ҷаноб. Ин маълумотро ба мо шарҳ намедиҳед, ҷаноб. Як лаҳза, хоҳиш мекунам, ҷаноб, як сония. Ин нораби безор кард. Як лаҳза. Ҷанговар дар назоратхона аст, аз ҳуш рафтааст. Инҳо аз куҷо хабардор шуданд? Шахсияти Ҷанговар бояд махфӣ монад. Виҷдони инсонӣ намедонем ино аз куҷо ҷамъ шуданд. Шумо ози биред, ман ҳама ёро сир мекунам. Сайдама дига меёра пеш ки ҳамиҷа. Бачаҳо, аз инҷо дур шавед, яъне пароканда шавед. Ба худ омада истодааст. Ба дарун даромада ниқобашро кашид. Шӯҳрати ханҷар дарро бикушо. Ҳозир ман ниқоб аз сари пачақаш мекашам, шумо нигоҳ накунед. Ту чиё мегӯӣ, Зубайд? Касе рӯи рабӣ намемра. Сафсата нагӯй, Зубайд. Ниқобашро барор. Сардорам, замокаш сахт ҳеҷ ҷуй намешавад. Мунтазири чӣ ҳастӣ, Зубайд? Зуд ниқоби ин одамро барор. Метунӣ куб ё бикаш, намешавад. Ниқобашро барор. Шӯрати ханҷар, ай калаш ба қам наҷима мира ҳуй кунам. Сардорам, моро дар ин кор ҳамроҳ накунед. Чӣ гуфтеста, эй беақл? Сардорам, чеҳраи ҷанговарро дида мурдан намехоҳам. Зуд берун равед, тарсоҳо. Итоат. Ту чӣ хел одами беҳунарӣ, а? Мурод, биё ёрӣ кун. Итоат, сардорам. Эй мардак наҷим, бес ҳамира ҳуй кунам. Мурод, ту сар шаб қаб исуса наҷима ҳуйш мекунам. Ин ниқоби ин одамро каше, девона мешавам. Биё хай ман бинам. Ин ами риштааш дар замок дуромада ҳуй намешавад. Не, сардорам, кушода намешавад. Як корро карда наметавонед, як сӯ истед. Ба ман кор де. Ҷингиламо мегӯм, яке раги гардаша набирид, биё ман худам ҳоиз так борик мебарам. Хеле материали сахта, ҳеҷ бурида намешавад. Материалаш хитоӣ нест, тоҷики худмонаки сахта. Эҳтиёт кун, боз дастатро набурӣ. Дар сари беҳосили ҷоном парво накун. Кани ба кор даро, охир, ба кор даро. Аҳа. Кани зудтар кушо. Анаҳа. Замокаш ҳуши сар дорам. Зубайд, кушо охир. Сардорам, мӯйсараш ғавси бисёра, намебуроя. Агар ҳамин мӯйсар ранги сари шумо полиз мебуд, лишбида мебуромад, ягон проблема намешид. Ана ниқобша гирифтам. Инашро фаҳмидему рӯяшро гардон, чеҳраашро бинем. Эй мардак, вақти светкишита ёфтине ки бо диққат бош, ҷанговар нагурезад. Ҳозир генератор автоматик гирён мешавад, сардорам. Ки кушта бошад ҳамин светро? Аз ҷоят наҷум. Ҷингиламо? Зуд силоҳро аз сарам бигир. Ман генераторро ҳам аз кор бароварда будам. Қувваи барқ чӣ хел омад? Ин кай ниқобашро пӯшидааст? А бача, нарушникиш дар замине ку? Ира ки ӯй кардааст? Дигар роҳи гурез надорӣ, ҷанговар. А бача, боз свет такиштан ку? Мурод дар дани дар бед ки ҷанговар нагрезад. Тамом, ҳамкор. Ки маро зад охир? Писари таки дар пешини мамон. Ҷанговарро дастгир намудам. Давед, давед! Ҳамкор, чӣ кор карда истодаӣ? Ту худа чӣ кор мекунӣ? Силоҳатро гир. Аввал ту поён кун силоҳро. Аввал ту ҷура. Аввал ту поён кун. Ҷанговарро дастгир намудам. Зуд бош. Омадам, сардор, омадам. Ин омадам. Ҷанговарро дор, Зубайд. Ҷанговарро қапидем, сардор. Ҳамин қадар сахт қапидем ки намегирезад. Зубайд? Сардорам? Ин туӣ? Ҷанговар? Писарам, зуд бош. Чӣ истодаӣ? Дастгир кунед ӯро. Рафиқон, дари берунро маҳкам кунед. Шӯрати ханҷар, дари берунро сахт маҳкам кунед. Шодиша пеш тиреза набез. Сардорам, биёед, дигар тараф мебароем. Ҷанговар. Чаро ба ман ёрӣ медиҳӣ, комиссар Мурод? Медонам, ки ту одами бад нестӣ. Зуд бош, аз ин ҷо рав. Кӯмакҳои туро чӣ хел бармегардонам, комиссар Мурод? Баъдан бармегардонӣ, ҷанговар. Чӣ хеле набошад, зуд-зуд вомехӯрем. Ба мошинҳо! Зуд ба мошинҳо! Ҷанговар аз даст надиҳед! Ҳамкор, чӣ кор кардастед? Бишин! Ай, кай, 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 тез, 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 тез! Гурехта аст, ҳамкор, худо лаънат кунад. Ҷанговар! Офия, ҳиҷрӣ куҷо шуд охир? Ё ин ки онҳо намеоянд? Бас аст охир, Санам. Яъне меравию меоӣ, меравию меоӣ. Ё худоё, сари ман ҳам чарх зад. Каме биншин охир. Охир хубу, вале телефони ҳиҷрӣ хомӯш аст, ӯро ёфта наметавонам. Хайр, маълум шуд, ки омадан намехоҳад. Падару модарашро барои туро хостгорӣ кардан розӣ кардан натавонистааст. Чаро намефаҳмӣ охир, модар? Ҳиҷриам дастнорас аст, дар хона нест, мегӯям. Дар хона, ба хона нарафтааст охир. Ё худоё, ин одам куҷо рафта бошад аҷабо? Бас аст охир, бас. Яъне ба худо, бас кунед, сарамро гаранг кардед. Ҳиҷрӣ, ҳиҷрӣ, ҳиҷрӣ. Дигар номи ин ҳиҷриро шунидан намехоҳам охир. Ман ба берун баромада каме ҳавои тоза мегирам. Чӣ хел ҳиҷрӣ будааст? Гӯё ки ман бисёр мехоҳам, ҳеҷ наояд. Нафас бигир, Чаман, холӣ кун нафас. Ҷанговар аст, ба худо ки аз ростӣ ҷанговар аст. Ягон ҷо ёфта либосҳоямро бояд иваз кунам. Ё худои меҳрубон. Ай, ҷанговар, домодам. Ай, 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 ист, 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 нагурез, нагурез, аз барои худо нагурез, ист, ист. Чӣ гап аст, а? Ист, нагурез, домодам. Аа, ҷанговар? Ӯ ин ҷо чӣ кор мекунад? Домодам, модар? Бояд суҳбат кунем. Домодам, ист. Ё ин ки ин ҷанговар ба ҳиҷриям ягон корӣ карда бошад? Ҳиҷрӣ! Домодам, ист охир, илтимос, ист, ист. Ай, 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 поям. Ист, ист, домодам. Қариб маро дастгир мекарде? Ай, домодам! Ай, домодам, домодам! Ай, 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 бисёр ҳаяҷонӣ ҳастам. Ай, ай, дар ҳаётам якум бор суперқаҳрамонро мебинам. Ай, мошалло, мошалло, ҳозир дилам мекафад. Кани ист бинам, ин мушакҳоро бин. Ай, ба худо ҳақиқӣ аст. Ай, ист охир, биё домодам, биё домодам. Ҳамин қадар ҳаяҷонӣ ҳастам, ки ниҳоят вохӯрда тавонистем. Аввалин бор аст, ки вомехӯрем. Ту медонӣ, ки ман кӣ ҳастам? Ман модари Санам ҳастам. Вале ту метавонӣ маро модарҷон гӯӣ. Оҳ, домодам, аввалин бор бо ту вомехӯрем, вале аз ту як чизи хурд мехоҳам. Охир, охир моро аз ҳиҷрӣ наҷот бидеҳ, домодам. Медонам, медонам, Санамро дӯст медорӣ ва ман инро эҳтиром мекунам. Яъне ман мехоҳам, ки шумо ин тобистон хонадор шавед, домодам. Бад мешавад магар? Яъне хоҳише, ки аз таҳти дилам дорам аз ту, яъне як чизе ки меша. Ист, ист, Ҷанговар, ба куҷо меравӣ? Охир ту наомадӣ ку? Кани қафо бирав, бирав, қафо бирав, зуд қафо бирав. Бирав, бирав, зуд бош, ба қафо бирав, боз бирав, ба қафо. Кани ба ман зуд ҷавоб бидеҳ, Ҷанговар. Ҳиҷриям дар куҷо аст? Ӯро чӣ кор кардӣ? Зуд бигӯ. Санам, ист, духтарам, ист, чӣ кор мекунӣ? Домодамро мекушӣ? Чӣ? Домодатро? Бале. Шумо ҳар дуятон якҷо шуда ба ҳиҷрӣ зарар расонидед, а? Кани бигӯед, бигӯ. Санам, чиҳо гуфта истодаӣ аз барои худо? Ҳар дуи шумо ҳиҷриямро ёфта куштед, ба чоҳ партофтед, ҳамин хел не? Эй, Санам, аз барои худо, духтарам, чиҳо гуфта истодаи ту охир? Яъне мо бо домодам дар ин боғча каме суҳбат доштем охир. Зуд ба ман ҷавоб бидеҳ, ҳиҷриямро чӣ кор кардӣ? Ба ӯ зарар расонда чӣ кор кардӣ? Ба ту бовар намекунам, дурӯғ гуфта истодаӣ, ба ҳиҷриям зарар расонди, ҳамин хел не? Ай, Санам, охир ба сараш зада зада аз ақл берун мекунӣ домодамро. Як суист, модар, як суист. Ҳозир ягон балоро ба сар меорам, нагӯй ки нагуфтӣ. Ту, Ҷанговар, ҳозир ба ман ҷавоб медиҳӣ. Ту аз аввал нисбати ҳиҷрӣ рашк дорӣ, барои ҳамин мехоҳӣ, ки ба ӯ зарар расонӣ, а? Вале ман ба ту чанд бор гуфтам, ки ман туро дӯст намедорам. Ман ҳиҷриро дӯст медорам, фаҳмидӣ? Ман ба ӯ хонадор мешавам ва ту монеи ин шуда наметавонӣ. Ту ӯро рақиби худат мебинӣ, барои ин ки рашк мебарӣ, барои ҳамин корро карда истодаӣ. Вале ту ӯро чӣ хел рақиби худат медонӣ? Охир ту қаҳрамон нестӣ. Чаро моро ҷудо кардан мехоҳӣ? Ин корро танҳо як қаҳрамони бад мекунад. Ай, ай, бас аст, Санам, бас аст, духтарам. Яъне охир ин домоди ман чаро ба ҳиҷрӣ рашк мекардааст? Ҷанговар аст, ҷанговари диловар, ҷанговар. Хомӯш бош ту ҳам, модар, кофист охир. Домодам, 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 домодам. Чӣ хел домод охир? Маро девона накуну, домод нест. Дида истодаӣ, ҳа, домодам? Яъне 9 моҳ дар шикамам бардоштам, аз хурдӣ калон карда, бо азобҳои зиёд. Баъдан меояд, боз ба рӯят забон дароз мекунад. Оҳ, домодам, агар донӣ, ки чӣ қадар ман азоб кашидам. Худоро шукр, ки ту ҳастӣ. Агар ту набошӣ, медонӣ, ки маро ҳеҷ кас намефаҳмад. Ин қадар зани аламдор ҳастам. Ҳозир ба домоди ту ҳам нишон медиҳам амашро. Ана, ана ба ту, ана. Ай, ист, Санам, ист. Зада зада писарамро девона кардӣ. Зуд ба ман ҷавоб бидеҳ, ба ҳиҷриам чӣ кор кардӣ? Ба ӯ зарар расондӣ, а? Ҳамин хел, а? Бас кун, Санам, ист. Чӣ гап ҳаст инҷо, а? Ҷанговар? Ай, Қодир, ай, Қодир, напурс. Ин духтари девонаи ту домодамро зада зада қариб мекушт охир. Ҷанговар, ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Боз мепурсӣ, падар? Ҳа, боз мепурсӣ? Медонӣ, ки Ҷанговар ҳиҷриамро кушта ба чоҳ партофтааст. Чӣ чо? Чиҳо гуфта истодаи, духтарам? Яъне ин домоди қаҳрамони ман он муаззинро кушта ба чуқурӣ партофтааст? Чӣ домодат, ҷонам? Ту чиҳо гуфта истодаи, занакҷон? Ман қарор додам, ки Санамро бо Ҷанговар хонадор кунам. Не, ин хел намешавад. Мо ӯро ба ҳиҷрӣ додонӣ ҳастем ку. Охир ту гуфтӣ, ман нагуфтам. Не, айб мешавад. Ба ҳиҷрӣ медиҳем гуфтем, айб мешавад. Айб шавад шудан гирад. Яъне бе ин ҳам ту намедонӣ, ки Ҳиҷрӣ дар куҷо аст. Зинда аст, мурда аст, маълум нест охир. Зуд ба ман ҷавоб бидеҳ. Ҳиҷриамро дар куҷо партофтӣ? Ҷавоб бидеҳ, дар куҷо партофтӣ, дар куҷо? Санам маро мекушад, дарҳол бояд гурезам. Нест, ба куҷо мегурезӣ? Домодам, домодам, Чаман, Чаман, занак ҷон, инҷо биё. Вай чӣ хел гирехтам кор? 100% боварӣ дорам, ки аз даруни амнияти худ касе ҷанговарда ёрдам кард, ки ӯ гирехт. Албатта, вагарна аз дасти мо наҷот ёфтанаш ғайриимкон аст. Охир шумо чӣ хел полис ҳастед? Одаме, ки дар дастатон буд, дидаю дониста дар назоратхона аз даст додаед. Ҳайф. Як дақиқа, як дақиқа. Корамонро магар аз ту меомӯхтем? Агар ман мешудам, ҳаргиз аз даст намедодам. Бе ин ҳам ҳама ҳамин хел мегӯяд. Ё худоё. Зайнаб ҷон, ман ӯро аз даст надодам, Мурод аз даст дод. Бас куне, ту аз даст додӣ. Охир он одам ту будӣ, аз пасаш давидӣ, шағол. Бас кун, ниқоби ӯро кашида натавонистӣ ку? Э, мардак, замокш вайрон буд, замокш вайрон буд, намефаҳмӣ ту. Ман ахир давоиш кардам ку. Бас кун, гуфта наметавонӣ, ки рӯи ҷанговарро дида метарсам. Э, ман натарсидам, ту тарсидӣ, ларзидата дидем ҳамакаса. Ларзидани маро мегӯяд. Силоҳро дошта наметавонӣ, ин хел дастат меларзид ку. Гаша маймун. Бас кун мегӯям, э, тарсончак. Худати тарсончак. Як дақиқа, ту чаро ба сӯи мо механдӣ? Ҳа, ту моро масхара мекунӣ? Бин, ин духтар моро ба ҳам ҷанг меандозад, ба домаш меафтем. Охир чаро Зайнаб моро ба дом меафтондааст? Дар асл ту доимо аз паси ин духтар ҳастӣ. Баъдан омада инҷо моро фиреб медиҳӣ, шағол. О, бисёр ҷавоби хуб додӣ, чак. Ин комиссари беҳунарро боб кардӣ. Ту кӣ хаёл мекунӣ худатро? Ман ба ту чӣ кор дорам, ки аз пасат мешудам? Азизам, вале ман болотар аз хаёлҳои ту ҳастам. Ту ҳатто дар хобат ҳамаро дида наметавонӣ. Шармандагӣ ба худо, агар манам хеле буган, замин бикафаву ма бидурам таи замин. Ин хел беодобҳоро бояд адабашонро дод. Зайнаҷон, ҳамин қадар ширини гап мезанӣ, ки Як чиз гӯям, ман агар туро дар хобам бинам, аҷуз кампир омад гуфта мегурезам. Боз ба хобам надароӣ, ҳа, аҷуз кампир? Чӣ гуфтӣ ту? Аҷуз кампир мегӯям, аҷуз кампир. Э, гӯш кун, маро асабӣ накун, ки ҳозир мезанамат. Зайнаб, охир ту аҷуз кампир нестӣ ку, ба дил нагир, ҷонам. Даҳонатро пӯш, ки ҳозир мезанамат. Э, бача, басай, безор кади қати ҳуҳуҳут. Э, ба ту гуфтам, ки табатро гир. Зайнаб, бес, бес, бес. Ай, бахшиш. Чӣ хел шаттаи сахт буде. Чӣ мисли беақл нигаҳ дорӣ? Рафта ях биёр. Бира ях биёр, рост. Ҳам мезанад, ҳам ях биёр мегӯяд, ё худо. Бира тез биёр. Инҷо биншин. Дард дорад? Не, дард намекуна. Ҳунар аст. Оҳ, Санам, э Санам, он домоди бечораамро чӣ хел лату кӯб кардӣ? Бечора ҷанговар қариб мемурд. Яъне дигар меояд ба ин ҷо бачаи бечора? Он одам ҳаётамро наҷот дод, фурсат нашуд, ки ташаккур кунам. Айнан. Бас аст охира. Ҷанговар, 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 ҷанговар. Шумо дигар ягон чизи дигар намедонед? Охир ман ин ҷо дар фикри Ҳиҷрӣ ҳастам. Чӣ кор кард, куҷо шуд? Аз фикри зиёд девона мешавам. Ман ба комиссар Мурод занг мезанам, хомӯш бошед. Не, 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 духтарам, занг назан барои ин кор. Магар комиссарро нороҳат мекунанд? Бе ин ҳам муаззини ту камтар пас боз меояд. Лаббай, Санам. Алло, комиссар Мурод, Ҳиҷриро пайдо кардед? Илтимос, ба ман гӯед, ки ба ӯ ҳеҷ чиз нашудааст. Санам, узр мехоҳам, ман фаромӯш кардам занг занам. Ҳиҷрӣ хуб аст, хавотир нашав. Хуб аст? Гӯш кунед, рост гуфта истодаед? Хуб аст, ҳамин хел, не? Хуб аст. Дар роҳ дидам ӯро, каме андӯҳгин буд, сабабашро нагуфт, вале хуб буд, хавотир нашав. Ба хона наомад? Не, охир ҳоло ҳам наомадааст, мо ҳам мунтазирем. Ана омад. Маълум шуд, ки омад. Куҷо шудӣ ту, Ҳиҷрӣ? Зуд ба ман гап зан. Охир бисёр тарсидам, ки ба сарат ягон бало омадааст. Хубам, Санамҷон, хубам, раҳмат. Чаро номашро гирифтам? Зуд шуб гуфта омад. Ҳиҷрӣ, ту куҷо шудӣ? Мо бисёр мунтазират шудем. Чаро ҷавоб намедиҳӣ, Ҳиҷрӣ? Ҳа, куҷо шудӣ? Ба хона ҳам нарафтаӣ? Ҷаноб, ман маро задан, ҷаноб. Чӣ? Туро задан? Туро ки лату кӯб кард? А, Ҳиҷрӣ, магар туро домоди ман лату кӯб кард? Ин хел дастпӯшҳояшро кашида дар даҳонат муш зад, магар писарам? Ҳиҷрӣ, чаро хомӯш ҳастӣ? Ки туро лату кӯб кард? Боз ки лату кӯб кард мегӯяд? Бевиҷдонро бубин. Исанам, исанам. Хайр, ки буданаш он қадар муҳим нест, аммо бисёр хуб лату кӯб кард. Дастонаш шиканад, иншолло, касе лату кӯб кардааст, дастонаш шиканад. Не, охир чаро дастонаш шиканад? Нашиканад дастонаш. Медонӣ, яъне вай нофаҳмида зад маро. Нофаҳмида зад? Чӣ хел нофаҳмида будааст, а? Он бевиҷдон туро лату кӯб кардааст. Оҳ, ҷони мана, бисёр сахт зад, дард дорад. Ин духтарро бубин, ҳам мезанад, боз мепурсад, ки дард дорад. Уф, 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 дасташ бисёр вазмин будааст. Эй бевиҷдон. Дуо мекардӣ, намешуд, Ҳиҷрӣ? Дуо? Бале, бори гузашта одамҳоро дар ин ҷо бо қувваи дуо лату кӯб кардӣ ку. А, онро мегӯед. Баъзан дуо қабул намешавад, падарҷон. Бисёр тарсидам, ки Ҷанговар ба ту зарар расонидааст, Ҳиҷрӣ. Ҷанговар чаро ба ман зарар расонад, Санам? Охир ман фикр кардам, ки Ҷанговар ба ту зарар расонидааст ва Ҷанговарро лату кӯб кардам, бисёр лату кӯб кардам, беҳуда лату кӯб кардам. Ҳайф шудум, бача. Дидӣ, духтарам, бечораи Ҷанговарро гуноҳашро гирифтӣ. Ҷанговари бечора. Ҳиҷрӣ, пеш аз омадани ту ба комиссар Мурод занг задам. Хайр, чӣ кор кунам, хавотир шудам, туро пурсидам. Гуфт, туро дар роҳ дидааст. Дар роҳ маро дидааст? Бале, суҳбат кардаед. Суҳбат кардем? Бале, суҳбат кардаед. Ба ӯ гуфтаӣ, ки бисёр андӯҳгин ҳастам. А, яъне ки барои ҳамин ту ин хел ғамгин будаӣ? Барои шата хӯрданат? Ҷони ман, уф, иншолло дард накарда истодааст, ҳамаш мегузарад. Яъне ту бо волидайнат он масъаларо суҳбат накардӣ, ҳамин хел? Мутаассифона, падарҷон, маро задан гуфта натавонистам. Хуб, ту ҳозир рафта хуб истироҳат кун, каме машқ кун, бозуятро бақувват кун ва аз ҳама шата нахӯр. Субҳ ки хестӣ, рафта ба волидайнат суҳбат кун, онҳоро розӣ кун. Чаман, биё, мо бо ҳам ба ҳуҷраамон равем. Гӯш кун, Қодир, аз ҳозир гуфтамонам, агар падару модари ин муаззин омада духтари маро хостгорӣ накунанд, духтарамро намедиҳам. Фаҳмо? Агар наоянд, маълум мешавад, ки духтарамро намедиҳам. Бифармо. Чаман рост мегӯяд. Субҳ бо волидайнат суҳбат кун, онҳоро розӣ кун. Фаҳмидӣ? Дигар роҳе надорӣ. Майлаш, падарҷон. Ҳиҷрӣ, илтимос, волидонатро розӣ кун. Дидӣ вазъиятро, вагарна маро ба ту намедиҳам. Тамом, Санам, розӣ мекунам, кӯшиш дорам, дида истодаӣ ку. Рафтем, ин хел бошад. Шаби хуш. Шаби хуш, Санам. Чаро маро кӯмак мекунӣ? Ту кӣ ҳастӣ, Мурод? Ин садои чӣ аст? Ин садои хӯрак аст ку? Аз ғайб садо шунида истодаи, Мурод. Хоб кун. Кӣ аст дар он ҳуҷра? Ин кӣ бошад охир? Аз тақдимоти Душанбе Лайф. Хазони ишқ расида дили девонаи ман, ало ёри фироқӣ.